мо тоҷико бояд миллати худмона бештар дастгирӣ кунем дар ҳамин гуна чорабиниҳо. тарафи ҳамин бозори Корвон яке аз ҷойҳои серпробкатарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бигем хато намекунем. ва ин бозора бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз навсозӣ мекунанд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристи ҷе муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. имрӯза навори мо оиди якчанд ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед то шумо ҳам аз хабарҳо ва ахборотҳои имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо хабар бошед. аввалин ахбороти мо оиди аз навсозии бозори Корвон дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки бозори Корвон дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе яке аз бозорҳои тиҷоратии калон ба шумор меравад, ки аз ҳар гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамин бозори шаҳри Душанбе ворид мешаванд барои харидор кардани мол, то ки ба дигарон бурда фурӯшанд. ва ин бозора бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз навсозӣ мекунанд. бо диққат гӯш кунед, нусхаи қарора ба шумо мехонем. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати доруворӣ Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. мақомоти меъмории шаҳри Душанбе тарҳи навсозии маҷмӯаи савдои Корвонро нашр карданд, ки бо унсурҳои миллии меъморӣ таҳия шудааст. бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз навсозии маҷмӯаи муосири савдову хизматрасонии Корвон бо таҳхона ва таваққуфгоҳи нақлиётии бисёрсатҳа оғоз шудааст, омадааст дар иттилоот. бозори Корвон калонтарин минтақаи тиҷоратии ҷумҳурӣ ба шумор меравад ва дар бозори Корвон аз сабаби зиёд ворид шудани одамҳо ва аз сабаби зиёд будани нақлиётҳо дар аз навсозии бозор таваққуфгоҳҳо ва стоянкаҳои чандтабақа бунёд мекунанд, чунки айни ҳол ба ҳар як одамон маълум аст, шахсиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе қарор доранд, ба ҳамаи ӯҳо маълум аст ки тарафи ҳамин бозори Корвон яке аз ҷойҳои серпробкатарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бигем хато намекунем, чунки ҳам одамаш бисёрай ва ҳам мошинаш бисёрай, аз ҳамин хотир пробкаи вазнин мешавад. ва ба ин лиҳоз раиси шаҳри Душанбе қарор дод ки бозори Корвон аз навсозӣ карда шавад. мегзарем ба қисми ахбороти дуюм оиди 24 ошёнаи 5 ситорадор дар шаҳри Душанбе. ҳозир мехонем бо диққат гӯш кунед. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо имзои қарори ҳукумат ширкатеро ки дар маркази Душанбе меҳмонхонаи 5 ситорадори 24 ошёна месозад, аз пардохти боҷу андоз озод кард. Эмомалӣ Раҳмон бо имзори қарори ҳукумат ширкати Себистон 2018-ро аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ зимни воридоти молу маҳсулеҳои зарурӣ барои бунёди меҳмонхона озод кардааст. ба иттилооти котиботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, як маҷмӯаи баландошёнаи бисёрфунксионалӣ хоҳад буд, ки аз меҳмонхонаи 5 ситорадори 24 ошёна ва 2 адад апартаменти қароргоҳҳои 18 ошёна иборат мебошад. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ана ҳамин ширкате ки бинои 5 ситорадора бунёд мекунад, яъне месозанд, аз пардохт кардани боҷи давлатӣ, боҷи гумрукӣ
озод кард. яъне ки барои маҳсулотҳои лозима баҳри бунёд кардани ана ҳамин ошиёнаи 24 табақа дар шаҳри Душанбе ки 5 ситорагон ном дорад, ҳар чизе ки воридот мешавад боҷи гумрукӣ пардохт карда намешавад ва озод мебошанд аз пардохт кардани боҷи гумрукӣ. мегзарем ба қисми ахбороти сеюм оиди варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров ки дирӯз рақобат дошт дар Абу-Даби ва хушбахтона дар ин рақобат пирӯз шид. ва ногуфта намонад ки Муин Ғафуров айни ҳол 25 сола мебошад ва дар тӯли 25 соли умри худаш чандин мукофотҳо, чандин ҷоизаҳоро аз варзиш дастрас кардагиаст. ба ҳамин хотир ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама миллати тоҷик муроҷиат мекунам. шахсан ман худам ки аз ин ҷабҳа мо тоҷико бояд миллати худмона бештар дастгирӣ кунем дар ҳамин гуна чорабиниҳо, чунки ана як варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров ғалаба кард ва мо низ агар ӯра дастгирӣ кунем мотиватсияи ҳамун шахсият зиёд мешавад. иншааллоҳ ки дар оянда номбардори ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад ва ногуфта намонад ки ояндаи ватан, ояндаи миллат и ҷавоно мову шумоем. ба ҳамин хотир биёед бародарои азиз, мову шумо дастгири якдигар бошем, то ки ба қуллаҳои баланд бирасем ва ҷумҳурии худмона байни дигар давлатҳо муаррифӣ кунем. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар ягон савол дошта бошед дар Инстаграм саволҳои худтонро равон кунед. дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.